ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардуро созен хубен, саломатиётон хубай, настеренотон созай. Гӯш кинен ки дар ин навор чи астае бардуро чизои арзон гарани бисёрое кардагиян. Замин астае шаҳри Кӯлоб 80,000 сомон. хонаҳои заминакӣ астае гӯш кинен ки як ҷорои кардагиян хонаҳои заминира. Ай шаҳри Левакан, ай шаҳри Исор, шаҳри Душанбе, ноҳияи Вахш. Квартираҳои арзонам бардуро ҳастай аз ноҳияи Фархор, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе да бардуро квартира астае ба чиза чорашай. Мошин астае мошини ана Ford Mustang ва я мотоцикли дига ҳам ҳастай. Хулоса дар ин видео чизои арзон бисёре, фақат таксиари рамонем. видеои моро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. аз куҷо хона замин квартира дар кора дар комментария бинависед. ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. ва касе ки хона дора, квартира дора, мошин дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонед тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунед. мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем. мисли ҳар вақта я дона лайкира биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки ҳамин хонаҳои арзона ай даст натен, дар канали ма подписатсия кунед. рафтем ака. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳамин территория да бардуро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нарх бо маслиҳати ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардуро фақат занг бизанед, ҳамаша шумо да мефаҳмонад. компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. бачаёчак навора сар кардам бо диққат исе гӯшка. кору бор та парто исе гӯшку шеринар. хонаевши бардуро қарор дорад дар шаҳри Левакан, пештара Сарбанд, деҳаи Ботробод дишта. хона бардуро лави кӯча дай. 8 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ, 3 подвал дора. ремонти хона миёнаи овсовет ҳаст, ҳуҷҷат 100%, я мошин санг, я мошин шебен овардагиян. ҷои магазин ва аптека иҷозатнома дора. нарша бардурои азиз 130,000 сомон мега. 130,000 сомон арзон мешава. 660,000 рубл мешидай. номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. шаҳри Левакан, ана деҳаи Ботробод да бидай. бардурои азиз мегзарем ба як мошини гизалаи бадайда бовар ки мефурад ки дар ин бараш беси сурат бигирӣ. срочна мошини фурӯшӣ ана Ford Mustang будай. соли баромадаш 2019. солои нав 2019. сӯзишвориш бензин, моториш 3.7 коробка автомат. хадавоиш 100%, 4 та баллони нав дора. я 3-4 рӯзид ана ҳуҷҷат кардагиян ва номераш гирифтагиян. адрес шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа. нархша 400,000 сомон мега. арзон мешава. 2,99,000 рубл мешидай. соҳиби ҳамин мошин мега ки ана ягон квартира дар шаҳри Бохтар ё шаҳри Душанбе боша, алиш мекунам. номери телефонаш ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигирен. я дона лайки бепла ба ягон шалабам бизанем. бардурои азиз, замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Гилбоғ да будай. маршрути як то замина меоя мега. 6 сотиқ заминай, гирдаш маҳкам, ову светаш ҳастай мега, ҳуҷҷатош 100%. маълумоти бештара занг задаи соҳиби ҳамин замин мегирен. нархша 80,000 сомон мега. касе харидор бошен, савдо мешава. 400,000 рубл мешидай. нархи зур, бовар ками сум мешид, ҳозир мехаридимаш. номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дар ягон канали хеле хонаҳои арзон намеёвен шерои нар. барои ҳамун дар канали ма подписатсия кунед. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи Уртабизда. хона бардуро деҳтаҷай 6 сотиқ заминда 6 дар хонаи фасон кардагӣ, ди калдор дора.
ана ду кухнӣ доштай, ду баня, ду ҳоҷатхона, ҳамаш дар дрыншай. Ремонташ коробкай пул боша мегирӣ ва 1 евро ремонтш мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ, ҷои зур дай. Ову светаш ҳастай мега, ҳуҷҷатош 100%, нархша 185 000 сомон мега. бовар ки нархи зур да, 185 000 сомон. ана савдо мешава. ана 950 000 рубл мештай бардро. соҳиби ҳамин хона мега ки агар як комната квартира дар шаҳри Душанбе боша, алиш мекунам. номери телефонаш ҳастай, имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. бачаё ча хобут набара ки дар ин видео квартираҳои арзон бисёрае. дӯстони азиз, ин хонаи десен замине қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 километр да кӯчаи Нефтяник. 6 сотиқ замин ду дар хонаи времянка кардагӣ бания дар друншай. ремонти хона миёнаи ов светаш ҳастай мега. ҳамаи ҳуҷҷатоша 100% кардагиян. ошхона, газхона, тандирам доштай. нархша 140 000 сомон мега. бовар ки нархи зур не ки 140 000 сомон. ана хонаи фурӯши шаҳри Душанбе 9 километр кӯчаи Нефтяник чӣ хеле гуфтам, 6 сотиқ ду дар хона 140 000 сомон. ана пули урусӣ қатъи 720 000 рубл мешидай. хулоса номерои телефонаш ҳаст, номерош имо WhatsApp дора, занг бизанед, хонаи арзонаи шаҳри Душанбе бихарен. 9 километр да будай, не ки ҷои зур даи хона. занг зада маълумоти бештара бигирен. ки ҷое ки хона намондесам дар комментара бинависен, яке арзонтар миём то нухӣ. дӯстони азиз, ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш, деҳаи Шаршар. гӯш кесен бардро. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, деҳаи Шаршар. 21 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ, кухни бания дар дрыншай. ремонти хона миёнаи ов свет ҳаст, ҳуҷҷат 100%, гирди хона маҳкам. берини хонада ана чакдон доштай, дегдонхона доштай. нархша 240 000 сомон мега. нархи зур не ки 240 000 сомон, 21 сотиқ замин, 4 дар хона дар ноҳияи Вахш. хулоса нархи зур 1 230 000 рубл мешидай. соҳиби ҳамин хона мега ки агар квартира дар шаҳри Бохтар боша, алиш мекунам. ё 240 000 сомон мефурӯшаш, ё ба квартира алиш мекуна дар шаҳри Бохтар. номерои телефонаш ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. як квартираи бовар кан ба дараҷаи олӣ шайда. гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, бари бозори Меҳргон. дом бардро 13 этажа будай, 3 комната дар 12 этаж қарор дора, 89 квадратни метрай. ремонти хона чӣ хеле десен, ҳамин ремонти ба дараҷаи олӣ, ремонти замонавияй. ову светаш ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ванна туалетиш аддели. квартира бардро ба чиза чораш фурӯхта мешавад. ана нархиш $90,000 мега. $90,000. 1 миллион сомонӣ мешидай. ана ба пули урусӣ 5 530 000 рубл. номерои телефонаш ҳаст, ҳар ди номерош имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. бовар ки люкс айда люкс. хотири ҳам меҳнатҳои меадоналакира ҷиқидесен охи гап надорам, неки шерионар раҳмат бароям дастгиритон. ана мототсикли фурӯшӣ срочни, яъне ки срочни мефурӯшаша мототсикли фурӯшӣ будай. сӯзишвориш ана бензин, моториш созай 200 куба мега. балонош навай, ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунем мега. адрес ноҳияи 5 да будай. нархша 6500 сомон мега. 6500 сомон, 32 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст, ина номерои поёнгиш, номерои расияша, имо WhatsApp дора, занг бизанен, мототсикла бихарен. ай мошин да созай, кам мехӯрада, мақсад бензина. видеои пешина да ҳами замин гуфтем бардро. ина замини арзон.
марда гуре нархи зура пул мешид ҳози мехаридимаш. замини фичи қарор дорад дар ноҳияи ёвон ҷамоати чоргул дабудай 5 сотиқ замин 4 дар хонара фундаментош рехтагӣ 4 дар хонара фундаментош баландихшу рехтагӣ ана як хел ана стройматериалош ҳастай мега нархша 50,000 сомон мега 240,000 рубл мешидай. номерои телефонош ҳаст, конкретни харидоро зангиш бизанед. ака мегзарем ба як квартираи арзонак. гӯш кесен? квартира фиши бардро қарор дорад дар шаҳри хуҷан табошаҳр дабудай 3 комната дар 5 этаж қарор дорад 40 квадратни метр райони табошаҳр. думои пешина хона ремонт дора мега. соҳиби квартира мега ки 3 комнатаи фурӯшӣ дар табошаҳр 5 этажда доми кирпишни арзон алиш мешидай. нархиш 100,000 сомон 100,000 сомон 510,000 рубл мешидай. номерои телефонош ҳастай, номерои бологиш, номерои тоҷикистонай. касе харидор бошен занг зада маълумоти бештара бигирен. ҳамин подписчикои худамда медонам ки ҳамин квартираҳои арзон дар кора, хонаҳои арзон дар кора ман фақат ҳаракат мекунам барои бародаро, барои мисол апашко, барои хӯҳарора фақат ҳамин квартира замина ана чизои арзон меовам. фақат дастгирия фаромӯш накунед. бародарои азизи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор духонага дар 3 этаж қарор дорад 54 квадратни метрай. дар ноҳияи Фархор гуфтагиай ана домои пешина ине ки хонара нав ремонт кардагӣ бидан чи хеле десен нархша 150,000 сомон мега. ду комната 3 этаж дар ноҳияи Фархор 150,000 сомон таргават алиш мекадай. номерои телефонош ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бача нагуфти пули урусиша бугум охи қариб ба ёдам биромаде 780,000 рубл мешидай. 150,000-аш 780,000 рубли урусӣ мешидай. харидоро занг зада маълумоти бештара бигирем. дӯстони азиз, аки хонаҳои фурӯшӣ тамом шид, як дик комментария фасона мехонем, баъд хайрихиш мекунем. исмоил навистае ки гил дар болои харай и лайк барои ами шеринарай. ҳабибулло навистае ки гил аз чиндам айреша лайка мезанам бо теша. ҳабиб навистае ки гила бурди ба ёвон ёфтем хонаи арзон ба ҳама раҳмати калон. хуршедҷон навистае ки гил дар дохили интернет надора пакет, ҳар ки лайка биҷиққа шавад соҳиби пакет. гап нест, зинда бошӣ. каримзода муҳиба навистае ки гил дар болои бочка лайка задем бо тапочка. хуб, сайбурҳон навистае ки гилат гили бобуна дар канали савдотиҷӣ шидем обуна 6 мошид намёвем хона. ҳаматонда бо як бор дига мегӯм подписатсия кардагӣ бошен, зангулара дар бологиш монед. тамомнем зангулае ку дар бологиш монед вақти подписатсия кардагӣ бошен. тамом шерои нар давом метемоли гилбазма. неки ами акай умед як гилбазми зур нависайда. бовар ки гилбазма ма хондум ай хандара бовар ки шлопки шаб кардам телефона. навистае ки гилат гили ҷинҷироқ лайка задем ба тиёқ. хай дӯстони азизи бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза яйна настрене буд. бояд комментария фасонтона хондам. хеле қаттон чақчақ кардам. бардорои азиз, аз куҷое ки хона рӯй кардан, аз куҷое ки мошин рӯй кардан, аз куҷое ки замин рӯй кардан, бардоро ман ҳаракат кардам, нархошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. аз куҷое ки хона мисол намондам, дар комментария ҳози бинависен, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. дӯстони азиз, ана касе ки то охири видеора қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо карден. бардори азиз, бисёри бад гап намезанем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. рақами 5 звездаро аётон набурорен. хай